абулқосим лоҳутӣ, шоир ва яке аз поягузорони назми муосири тоҷик, 4 декабри соли 1887 дар шаҳри Кирмоншоҳи Эрон ба дунё омадааст. аз овони ҷавонӣ дар зодгоҳ ба ҳаракатҳои инқилобӣ ҳамроҳ шуд, бар ҳимояи мазлумон, коргарону деҳқонон садо баланд кард, ба таъқиби давлатдорони давр дучор шуд ва ночор соли 1922 ба Москав сафар намуд. аз соли 1925 барои кору истиқомати доимӣ ба Тоҷикистон омад. куллиёташ иборат аз 6 ҷилди мукаммал солҳои 1960-1963 дар Душанбе ба таб расидааст. хидматаш дар пешбурди фарҳанги навини тоҷик ниҳоят калон аст. соли 1925 ҳамчун узви Кумитаи иҷроияи марказии ҷумҳурии мухтори Шӯравии социалистии Тоҷикистон ва муовини комиссари халқии маорифи ҷумҳурӣ дар таъсиси насриёти давлатии Ирфон бевосита ҳисса гузошта, аввалин директори он таъин шуд. ҳамчунин 7 ноябри соли 1929 бо ташаббуси ӯ нахустин театри касбии тоҷик таъсис шуда шуд. соли 1941 либретои Коваи оҳангарро навишт. аз осори драмавӣ Вилиам Шекспир, Отелло, Шоҳ Лир, Ромео ва Ҷулиетта, драмаи Лопе де Вега, Чашмаи гӯсфандон, Масакаи Грибоедов Дод аз дасти ақлро ба тоҷикӣ тарҷума намуд, ки дар театрҳои ҷумҳурӣ рӯи саҳна омаданд. арбобони барҷастаи театри тоҷик пайваста аз маслиҳату машварати ин адиби барҷаста баҳра бурданд. бо оҳангсозони тоҷик доимо ҳамкорӣ менамуд. бисёр суруду таронаҳояш ба хазинаи тиллоии санъати миллии тоҷик дохил гардиданд. чун донандаи хуби мусиқӣ, мутрибу навогар ба бисёр сурудҳои навиштааш аз қабили «Бути нозанинам», «Ноз макун», «Боз ҳам ёр ба рақс омадааст», «Гар намедонӣ бидон», «Силсиламу» ва «Дили манро худ оҳанг бастааст». овозхонҳои касбиву ҳаваскор аз ашъори ин шоири тавоно сурудҳои зиёдеро иҷро карданд. театри давлатии Академияи драмавии Тоҷикистон ба номаш гузошта шудааст. абулқосим лоҳутӣ санаи 16 марти соли 1957 дар шаҳри Москав дар синни 67 солагӣ аз олам даргузашт.